мотоцикли фурӯшӣ. Маздаи фурӯшӣ. Рангаш сафед. Хондаи Аванти фурӯшӣ. Toyota Corolla фурӯшӣ. Mercedes сечкаи фурӯшӣ. Opel Хачибеги фурӯшӣ. Чандум сол ака? Opel Caravani фурӯшӣ. Чандум сол ака? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Подписчикои азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Имрӯз мо дуюм қисми мошинбозори шаҳри Бохтаро ба навор гирифтагием. Иншаалло пешкаш шумо мекунем. Бародаро, аз шумо ҳама қад дастгирия дар канали мо подписатсия кунед ва видеои моро падилитсия кунед. Агар бутонед класси бо бигира биҷақед. Ҳам як класс ягон заҳмат намешавад. Як бор ҳамуро дар болош биҷақед то видеои мо як паҳм шавад. Мо боша видеоро сар мекунем. То Маздаи фурӯшӣ. Рангаш сафед. Чандум сол ака? 2009 сол. Моториш чандай? Моториш 2. 6 колса даст мошалла. Газ бензина чӣ қадар? Бензини холӣ. Бензини холӣ. Бензини холӣ. Ва дронша тамошо кунем. 6 колсаш. Консонерам дорад, малтафонам дорад. Мошин нав дар ҳолати хуб қарор дорад. Мазда. Нархи чанда ака? 70,000 гуфтаисам. Бо иншоалло муомила мекунад. Рақамои телефон чанда ака? 917 917 74 74 70 70 00 00. Касоне ки харидори Мазда ҳатман занг занед, иншоалло бо муомила мекунад якам. Мегафону чанда номер? 904 904 70 70 номерои мегафонош. Касони харидори ҳатман занг занед, иншоалло бо муомила мекунад якам. Мотоцикли фурӯшӣ. нархи чанда ака? 16,000 мегаш. Бо иншоалло муомила мешавад. номери документошам 100. номерои телефон ту чандан ака? 919 41 0797. ина касоне ки мотоцикл харе занг занед, иншоалло бои бародаран муомила мекунад. Хондаи Аванти фурӯшӣ. 2012. иш 2012 сол. мотор чанда ира? 1.6. мошино дар ҳолати хуб қарор дорад. ишам коробкаш автомат. консонер тектроника. коробка автомат. консонер малтафон ҳаст. мошино дар ҳолати беҳад хуб қарор доранд. навъи вагон фурӯвардагиянд. бародарои азиз, иш нархи чанда ака? нархи чанда? 80,000. иш 80,000 бо муомила мешавад. лабовош аха мегиран алиш мекунан. хуб ха қин нест алиш кунӣ. рақамҳои телефоншон 886 88 08 08. касоне ки харидори занг занед, иншоалло бо муомила мекунад бародар. Хондаи Аванти фурӯшӣ. моториш 1.6. гази холӣ, заводской гази холӣ. гази холӣ. мошино дар ҳолати хуб қарор доранд. навъи вагон фурӯвардагиянд. документ оли надоранд. растамошка каагиянд. хехтон мегиред, документ мекунед, иншоалло мошинои хуб. коробкаш автомат. консонер дорад. малтафон ҳаст. сиденико нормалиянд. мошино хуб. нархи чанда ака? 77,000 мега. бо муомила мекунад. 886 88 08 08. рақамҳои телефони ҳами акамон. касоне ки харидори занг занед, иншоалло бо арзон мешавад.
Toyota Corolla фурӯшӣ. Рангаш сафед. Чандум сол ака? 2009 сол. Соли баромадаш 2009. Мотор чанд ака? Мотор 1.6. Ина моторша хутон бинед. Коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хубай. Кондиционер дорад, малтафонаш нормалния, сиденикорам соз. Ягон камбудӣ надорад. Документош ҳастана? Документ ҳам доштааст. Чанд сомай нақш ака? 85,000 мега. Бо муомила мешавад. 85,000 мега бо муомила мешавад. Рақамҳои телефонту чандан ака? 919 83 8600. касоне ки харидоре ҳатман занг занед, иншоалло бародарам бо муомила мекунад, яъне савдо мекунад. ина хондаи саната 2000 чандай? 2012. солиш 2013 будааст. соли баромадаш 2013. рангаш сафед. ҳуҷҷатош нав, танировка нав. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Документош ҳамаш садан. коробкаш механик, кондиционер ҳаст, малтафон ҳаст. сидениконам нормалиян. нархиш 100 дорад ё? нархиш 100,000 сомония. муомила дорад. рақамҳои телефоншон 988 55 40 32 988 55 40 32. касоне ки харидоре ҳатман занг занед, иншоалло бародарам муомила мекунад. нархаш 100,000 сомон. мошини фурӯшӣ Honda Tucson 2006 солиш. соли баромадаш 2006. рангаш сиёҳ, дизел будааст. коробкаш чандакай? объёмаш д будааст. Автокоробка. Автокоробка. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документ ҳамаш сада Я сола документ. Я сола документ. ха диёр биёе чӣ гап надорам аксар. Дурмуша я тамошо кунем чӣ гапа. ина коробкаш автомат даст. 275 343 километр гаштагӣ. ина машоалло мошина бинед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳамаи чӣ машоалло ҳаст. бихариш нада друмш бояд сесумай тоҷикирам даст. нархи чанда ака? 75 гуфтаисан. бо муомила мешавад. рақамошон чандан? Рақамаш 907 907 09 09 99 20. 99 20. ина бародарам хутон шунавидед, ҳатман занг занед, иншоалло бародарам муомила мекунад. ина Toyota Corolla фурӯшӣ. соли баромадаш 2013. рангаш сафед. мотор чанда ака? 1.8 мотор 1.8 американка. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документ дорад? нав ай вагон фурӯвардагӣ, документ надорад. коробкаш ина автомат будааст. кондиционер дорад, малтафон сенсорни. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. пакетҳои сиденику кандагӣ нестанд. хутон бинед. нархи чанда ака? 110,000 гуфтааст. бо савдо мешавад. рақамҳои телефонту чанда ака? 501 21 49. касоне ки харидора занг занед, иншоалло муомила мекунад, яъне арзон мешавад. мерседеси сечкаи фурӯшӣ. чандум сол ака? 96 сол. мотор чанда? мотор 1.8. газ бензина чи? газ бензин. газсола ҳуҷҷат доштааст. я друн шахай тамошо кунем. 4 та баллон нав. дискарам калпакошам нормални.
коробкаш механик, кондиционер, малтафон ҳама мошоалло соз. Ина сиденикорам нормал. چند کیلومتر گشتگی ها؟ چند کیلومتر گشتگی ها؟ زاجگانی گشتگی نشون میتیم. نرخشان دکا؟ 33,000 میگه. 33,000. رقم تلفن تو چنده؟ 907 66 86. کسانی که خریدار مرسدس اچ اینا مرحمت زنگ زنید ان شاء الله با معامله میکنن. اوپل خچبگی فروشی. چندم سال اکا؟ 98 سال. موتورش یک شش ها؟ موتور یک شش. گاز بنزین میده است. коробка механик, километрш 542353 километр гаштагӣ. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. Документош чанд қаган? 5 моҳига документ доштааст. Мондагии документҳо. Нархиш чанд ака? 30,000 мегаш бо савдо мешавад. Рақамои телефонтон? 907 66 86. Ина саломту мегаини бародар. کسانی که خریدار اوپل خچبگ نه مرحمت زنگ زنید ان شاء الله با معامله میکنند. نه شیورالت کروز فروشی رنگش سیاه. چند سال اکا؟ 2009 سال. البته درونه بعد کامیرا میگه. موتور چند اکا؟ 1.8 موتور 1.8. موتور 1.8. 4 балон нав. коробка механик. Бензини холӣ будааст. коробка автан. коробка механик. кондиционер дора, малтафон ҳаст. коробка клёнкаҳои сиденику кандагӣ нестанд. бародаро ин хитон бинед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документош чанд қаган? 2 моҳи дигар. документош 2 моҳи дигар мондагиай. нархиш чанд ай? 60,000 сомонӣ. нархиш 60,000 сомонӣ. рақамои телефон ту чанд ака? 902 мегафон 902 90 8008. касоне ки харидоре ҳатман занг занед иншоалло бои бародарам арзон мекунад. мақсад муомила мекунад. мошини фурӯшӣ. чандум сол ака? 2004 сол. мотор чанд ай? 1.8. мотор 1.8. моторш 1.8. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳозир коробкаш механик, кондиционер дора, малтафонш 100%. чанд километр гаштагӣ бошад зажгани гирум? Базажгани. О, хая ки у занг занед худаш иншаллоҳ бародар мега чанд километр гаштагӣ. документҳо чанд қайга мондагиян? Нав кардем ҷаноб. нав документ кардагиян 10 рӯз шуда. 1 сол документош 100. нархиш чанд ай? 30,000. 30,000 сомонӣ мега бо иншаллоҳ муомила мекунад. рақамои телефон то ака? Чанда канал телефон? 904 08 00 89. касоне ки харидоре ина занг занед иншаллоҳ бо муомила мекунад бародар. اوپل کاروانی فروشی چندم سال اکا؟ 2000 چند؟ 2000 سالش رنگش سیاه. موتورش 1.6 یا؟ موتور 1.6. 4 تا بالون نو. ممکنه درون شد بینیم اکا. فورت نه. коробка механик, малтафон дора. сиденико нормальный. документош чанд қаган ака? 11 моҳига.
документҳо 11 моҳи дига. Нархи чанда яка? 40,000 сомониш мега. Нархиш 40,000 сомонӣ. Номерои телефон ту чанда нака? 925 11 17. کسانی که خریدار حتما زنگ زنید انشالله با معامله میکنند. نیسان فروشی چندم سال اکا؟ 98 تا 20 تا میگیم سودا میشه. 98م سال. 98م سال. موتور چند اکا؟ موتور دو. موتورش دو. 4 تا بالون نو. коробка автомат мултафон дора 231,000 километр гаштаги 755 мошин нормальная документҳо чанд қайган 5 мега документ мондагия нархи чанда 20,000 мега бо савдо мешавад номерои телефон ту чанда 915 05 20 23 касоне ки харидори нисан марҳамат занг занед иншоалло бо муомила мекунад бародар Gaz benzin, gaz euro 4. газ бензин газаш евро 4